Ҳамин вақти ҳай кардан, ака, сразу парковка мекунад. Салому алейкум, ҳама каса хубен, тенҷем. Анаи бобкета ремонт мекунад. Ҳозир ман шуморо ҳамин видеоро нигоҳ кунем, баъд охира ман мегӯм, айби чиша. Инаи бобкет китайский 307. Ҳамин вақти ҳай кардан, ака, сразу парковка мекунад. Ҳама ҷоша дидем, кабел пабел ҳамаш 100%, ай предохранитело ҳамаш ҷошда. Ай чӣ сабаб боша, ака, ҳамин рафтеси раҳда сразу парковка мекунад? И бобкет айби зажиганияша. Ҳамун замыкание мекунад, зажиганияш парковка мешава. Ина рафтеси, зажигание замыкание ки кард, мепартояку. Ина мега, бикшиш, мекшиш, уже автоматически парковка мешава. Ассалому алайкум, акай Зоирҷон. Ина бародаро қатӣ ҳама каса правора гирифтем, насиб, иншоалло, бо нараакӣ мекунем. Ҳама 100%, ҳама бачаҳо правоша гирифт, бародаро қатӣ. Ба дастгирии шумо, акай Зоирҷон, ҳама каса мо гирифтем. Ҳазор раҳмат, зинда бошӣ.